Салом алейкум, мардуми шариф Тоҷикистон. Узр, камтар как дер кардам, 10 минут пас. Мо эфир даем. Всё есть. Всё есть. Бахши зиёд, дӯстони азиз. Ҳамаш мешавад. Номери WhatsApp ҳаст. Ҳаст. Так. Так. Ишони ҳаст. Так. Так, так. Салом алейкум. Овоза ҳаст, бародар? Всё тайёр. WhatsApp. Салом алейкум. Овоз ҳаст, бародар? Всё. Зинда бошӣ, бародар. Ҳамватанони азиз, ҳар ҳафта просто мо як 2 ҳафта проблема буд именно барои Google. Чизе ки шумо дидесен. я через Google дуромада мешавад. Ҳозир санкция. Я бало када дуромадем. Овоз ҳаст, меган, качество хуб аст, ҳама хуб, аҷоибот. Ҳар ҳафта пурай ранги Сомон, Сомон офисал, ҳозир Тачрим Микс 01 дар Телеграма Тач Микс. Мошенники рақами як. Қатъи и одам ман хеле гап задам. Ёд дорем, ки як эфир карда будем, як модар гуфт, ки Соқуфаю пули мара дод. Но ай 20 000 рубле зиёд додагиш нест. Просто модар угрожать карда, ки Соқуфаю видео накунад, ки меон съёмкат мекунам. Ҳама чош ҳаст, ҳама чош. Ман чум ҷиқидам, қатиш гап задам и одама. И одам дар розыска, чӣ хел боша набоша, тоҷика. Ман юрист. Хашу гап задам, гуфт, ки ман наметавонам ҳозир супорида пула. Се чор нафар уже аризаш дасти мада. Насиб боша, панҷ боша, ай Москва мегирем. Ӯ апа ман ариза мекунам. Сомон, бародар, гуфтамаш. Биё, қати ман хушу гап зад. Кай пули мардума месупорӣ? Мегам, ман месупорам. Кай? 10-ум, 8-ум, 7-ум, ҳамин ҳар минути, секунд кай ки занг мезанӣ, и числа, и числа, и числа. И мардуман тоже ҳам. Мара вақт бидем. Ман бибурам кор кунам, пули мардума бармегардам. Гуфтам, хорошо, чанд қа? 3 моҳ мега. Ӯ ан запись мега, ман ҳама гапҳои запись дорам. 3 моҳ гуфтам, ҳеҷ гап не, ним сол вақт дод метавонам. Мардум қатъи хушу гап мезанам. Барои ки уже агар рӯзи 20-ум мо 20, бахшиш зиёд, 40 000 як одами дигар барои як бевазан агар ба лавзаш беста, ки ҳамн хонаи онро бихара, уже 406 000 сомонӣ пули мардума мо баргардондем. Ман пули русишо ҳисоб накардам. Ну, одам мара нафаҳмид. Намехоҳ, гуфтамаш, биё. Худаш гуфт, ки ман мехоҳам видеообращение кунам, ки мардум мара вақт бутам. Гуфтам, бубро канали Ояндаи миллата. Агар нафурад, биё, Ватсап да группатон мекунам, мардум худшон мегӯянд, ки аю мо пулмо намехоҳем, мо намехоҳем, ки и одама баран суд кунанд. О, ҳама медонанд, ки розыскда. Но телефона намегирад, телефони мардума намегирад. Имрӯз пага, имрӯз пага. Хай, ягон гапи бад чи нагуфтем. Гуфтемеш, ки худаш мегӯяд, ки ман мехоҳам видеообращение кунам, ки мара вақт бутам. Хорошо, чӣ ман намекунӣ? Хай, мардумам бифаҳм, хонаш рафта натонистад. Як занаки фанкагие, ки бовар кунед, 2000 да пиёлаву коса мешувад. Дар ҳамн бо ҳамҷа хоб аст. Чӣ қадар ман тира, бародар, гуфтам, илтимос кардам, ки пулам бевар, занака бар бигардон. Имрӯз пага, имрӯз пага. Охира гуфте, ки ман наметавонам супорида. Хорошо, чӣ кор кунем? Мара вақт бите. Ман бубурам кор кунам, пули мардума бармеорам. Хорошо, ту 3 моҳ, 4 моҳ гуфтӣ, ман тура 6 моҳ, ман тура 8 моҳ гуфтам, ки мардум тура срок метавад. Мардум намехоҳад, ки тура баран куни тирма кунанд. Ин мардум фоида нест. Просто мардуми муҳоҷир мехоҳад, ки ман пула бигирам, пули банга золотой корона биспорам, бираванд хонаошон хунук шидаги. Сомон, ой, таи ту шаш нафари дига аст, ҳар ҳафта мебурем, гап мезанам. Сомон, ман қати хушӯ гап задам. Сомон, бародар, гуфтам, та бародар гуфтӣ, записо ҳаст, агар бифурад, ман та қати ту 20 минут, 30 минут, 40 минут, 48 минут гап задаги ҳастам ба номери прямой. Мардум тура вақт метавад нагире. Сомон, тари мардум ягон миллати дигар ранги шуморо вақт наметаванд, намехоҳанд, ки ту пишти панҷара бирай. Ту имрӯз пага ҳастӣ, ман гарантия метавам, баро ки ин мардум бесоҳиб нест. Ту хеле гуфти, ки уже дим делара мара кардам, мара вақт бутен, мара мебарам, маҳкам мекунем, пули шуморо кӣ бармегардонад? Сомон, ман тура гарантия додам, ки дар канали Ояндаи миллат ё ки дар Ватсап группа мекунем, қатъиан одамое, ки заявление шаги ҳастанд мада. Сомон, ту нафаҳмидӣ, барои чи имрӯз именно тура ман мондам. Ту главный мошенник. Ту як мошина се нафар да фан кардагӣ, ки ту бурд мекунӣ. Ман ба факт далел гап мезанам, ин прямой эфир аст. Ба ҳар як гапа гап бояд ту чи ҷавоб бояд. Барои ҳамун, Сомон, боз як видеои дига мемонам, ҳамватанони азизам, тамошо кунед. киёра фан кардаги аст. Дилто месӯзад просто. Ҳамин мардуми камбизоати мо оҳ мекунед, чӣ ба ин мардум як қадам пеш намера, ё пули ёфтагишонро бозӣ мекардиян. Хафа нашин аз ман, дӯстони азиз. Ягон одаме ки масалан мегирем, хонав дар дорай, ҷои кор дорай, кӯдакош дар садикай, хайми средний бигем, бозӣ намекунанд. Ҳамин соф одамое ки квартира, ҳами қарз зиндагӣ доранд, ана мо одамо бозӣ мекунанд бисёриёш, ё ки муҳоҷир ҳастанд, ана мо одамо бозӣ мекунанд. Сомон, илтимосо мекунем, бас кар мардума фан кардан, ту бозӣ намегзаронӣ. О, дар телеграма партофтеси, но дурӯғ аст. Сомон, бас бозиан сари вақт аст. Та аввал пули мардума баргардон. Та худ гуфти ки ман ютуб мебурам, ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ пули худ мебурам. Дар кор нест, сомон, наметавонӣ када. Ту уже пули ҳарома хӯрда омахта шудагӣ. Бас ки, сомон, пули мардума баргардон. Рӯзи 2 октябр ман дар Ҷумҳури Тоҷикистон мешавам. Чӣ коре ки мо мекунем, ҳамаш видео мешавад дар ояндаи миллат. Ина мо аз здание биромадем, ина мо из здания дем. Имина барои худат, сомон, ман гарантия медам. Ман қонунӣ кор мекунам. Ман намехоҳам, просто занг мезананд, гиря мекунанд, ки мо соҳиб надорем, ман хона рафта наметавонам. Чӣ гапай, бародар, модар, чӣ гапай? Хайр, ҳамин бозӣ кардем, маймои ма як бозиша нагзаронистем, ман пул қарз гирифтем, мара гарантия дод, ки мошин хеле хел. Бовар намекунӣ, занг мезананд. Аки нашид, сомон. Ман барои чӣ ман видео кардастам, ки мардум дигар накунанд, нахаранд шуморо, бовартон накунанд. Ман мехоҳам, ки чӣ хеле ки шаб ба ном мухолифора дафшон кардесем, уже дафшон кардем, ки уже дар байни группаи бисёри экстремистҳо уже пули худ каштагирак аст, корчакашак аст, ки пули буҷети группа гум шудагӣ аст. Барое ки, сомон, таҷмакс айдист, ман меян кора, барое ки ман қонунӣ кор мекунам. Барои ҳамо озиан сари вақта, чӣ хеле ки ту ваъда додӣ, бубро видеообращение, ки ай мардум бахшиш бипурс. Ман кӯшиш мекунам, ки ту ай мардум бахшиш мепурсӣ. Мардум гирак айса, мардум аэропорт ҳуй наметан, балки аз золотой коронам қарздор ҳастам. Насиб бошад, бо ҳафтаи дига бо ранги ту як симинини дигара мебинем, чӣ хеле ақурат мекуна уш. Марҳамат, ватсап. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом, бародар, мо эфир даем. Бародари азиз, ай шумо ҳафтаи дигар, бародар. И ҳафтаи наи сомона мо мондагием, илтимос мекунем, успеть намекунем, бародар. 2-3 соат мо мардум бояд оз бидуре, уже ҷамъ шудесан. Илтимос мекунем, бародар, ай шумо ҳафтаи дигар. Ман қатъитон гап мезанам, як ду чи дигар рӯй кардан дар кӯра, ки мо бубинем, эфир кунем. Майлаш, бародар, бахши зиёд. Ҳафтаи дигар, бародар. И ҳафта уже мо дорем эфир барои имина, барои конкурс гузаронам. Ман қати шумо бояд кор кунам, бародар. Бисёр чур нестам, ман просто так намебурам, бародар. Ман қати шумо яде чи кардан дар кора. Майла, бародар, яде чи намераса, бародар. Мо алоқадем, зинда бошем. Бале, марҳамат, ҳамватанони азизи ма, ниё кунем, киё бозӣ мекунам. Бозӣ тамошо мекунем, мо чӣ хел кор кардесем, бо факт, далел, чӣ хел мо съёмка кардесем, барое ки канали ояндаи миллат душман дорад. Душман бороться будесе, ки як бачае ки биромада ҳақиқата гап задеса, дилаш ба миллат шиноса, кӯшиш кардеса, ки ягон шаҳрванд набояд зидди ҳукумат бояд бошад, набояд. Ман ина кӯшиш кардесам, мардума ё инам ё зидди ҳукумат кардесам. Бояд ҳама розӣ бошад сиёсати падари миллат. Инам ё миллионо ма бугун хато намекунам. Но Исоқу Фаюб тварь, ну ничего, плевать, мо фақат чико ба пеш. Тамошо мекунем, чӣ хел мо қатъиё кор кардесем. Тамошо мекунем як ҷоя. Просто, бародарои азиз, ҳозир санксия, худо медонед, рӯи экран овоз неста. Ҳамқа кӯшиш кардем, но ёфтемаш. Тамошо кунед. И додар ё ки бародар бозингар як одаме ки азоб қати як порча нон меовард. И бозингар не ки ҷои чӣ хел зиндагӣ мекунад, а одаме ки мошенник номери як дар гиҷо аст. Ва як хулоса тамошо мекунем. Як 2 минута видео аст. Мо дигар анам хе кор мекунем. И бародар бояд қатъи мо анам хе кор кунам бояд. Мо конкретно кор мекунем, мо факт далел дорем. О, Сомон мегӯ ки мо ҳам мебурем зидди видео мекунем. Хорошо, кадам бигӯ охи. Ба ном мухолиф кард ку. Адиши чӣ омад? Просто лақидан бо ду-се ватандӯсти дигараш. Адишон чӣ омадан? Мо ҳақиқата гап мезанем, мо анами хел мебинем, рӯи рост ишон мекунем ки бас кунем мардума пишти панҷара бурдан ва нони даҳаншон ай даҳаншон кашидан гирифтан. Тамошо мекунем, дӯстони азиз. Боз занг мезанем, як рӯза 100 бор зангшон мезанем. Чиам ниёзи телефонам мегирам, видео қатӣ. Анами хел кор мекунем. Анами хел. Бо менависемш, боз зангшон мезанем, ой тари се-чор таи дигашон кардагӣ. Боз зангшон мезанем ози. Фақат бале 100% пулта мегирӣ, 100% ихел, ихел, ихел. Но то чанд хела хаб кунем. Ой, боз зангш мезанем. Ина во гирифтиш. Стоп мекунем намиҷада. Стоп мекунем. Дидем додара чӣ хел зиндагӣ. Ози шо мета, ози шо мета. И одама нигоҳ кунед. Дар территорияи федератсия прямой ман да занг мезанам ба телефон. Нигоҳ кунед, чӣ хел рожаша нигоҳ кунед. Футболкаи танаи фиребгара тамошо кунед. Одаме ки меҳнат мекунад, футболкаша тамошо кунед. Сомон, ту ҷавоб метиҳӣ, ман ҳамаи пула бармегардонам мардумда. Бовар кун, Сомон. Ман мехоҳам ки ягон кас мардуми муҳоҷира чӣ кор кунад? Нолаи даҳанша бикашад, барое ки мо азоб кашидагием. Мо мардуми муҳоҷир, Худо лаънат кунад тура дорад, мо азоб кашидагием. Мефаҳмед? Мо азоб кашидагием. Ман намехоҳам ки ранги шумо бо сминина фаҳмшон кунем. О, но таҷза мегем, о, бисёриёш нахондам. Зиндагӣ қина, чӣ кор кунем? Успеть намекунам. Дили ман месӯзад. Ман дастгиришон мекунам, Сомон. Агар 1000 бор занг бизанӣ, акам бугӯй, ма бо мардумам. Мо мене заявление. 100 та заявление бинавис, барои ки ман факти далер дорам, Сомон. 100 та бинависед, ҳамин одамое ки ози бо шумо гуфтесен ки мо видео мекунем зидди ту, ман пул мул, ман ягон ҷода пул нагирифтам. Мо ба мардум ҳастем, чӣ хел ки падари миллат мегӯяд, ман канада пули мардум. Ҷону фидояш, худошон сарсода шуда, ман ҳақиқат гап мезанам. Сомон, ту намедонӣ мо ки ҳастем. Тамошо мекунем дальше. Ози шо метаб и ҳамватан, и додарак видеода кор мекунад, 10 600 сумша гирифтагия. Ки мошина баъд бозӣ мегирем. Тамошо мекунем. Нигоҳ кунем. Ҷое ки ёдам греза бо. Ёдам мегӯяд ман дигар наметавонам чӣ кор кунам. Ба ҷо мекунад, нигоҳ кун, руша ба ҷо мекунад. Руша ба ҷо мекунад. Нигоҳ кунед. Рожара нигоҳ кунед. Тамошо кунед. Нигоҳ ки шом додесай. Дидед? Хонаша нигоҳ кунед, ҳамун хонаш устогӣ мекунад, любой корро мекунад бечора. Хайр, руша нигоҳ кунед додарака. Футболкаи танаша нигоҳ кунед. 10 600 як камбизоат ате пулша бигирӣ. Худо лаънатон кунад, бо шумо ба Худо қасам мехӯрем. И одам ба занталоқам қасам хӯрд ки хонаам ҳаром ҳамаш ҳаст. Ҳама чиёш ҳаст, ҳамватанони азизи ман. Имрӯз метум 10-ум метум, 13-ум метум, 20-ум метум, 18-ум метум. Бовар кунед, айда бо одамое ки буданд ки уже чорсад чанд ҳазора, мо насиб боша рӯзи 20-ум уже мебурем, ба гап мезанем, мо хонаро бигирам, апам видеообращение кунад, 400 000 сомон. Ранги ҳамин одам ки ваъда доданд ки метем пула оста-оста, пула додесам. Бо занашон мезанам, мегӯям раҳмати калон. Мо хубитам мекунем, хуби дар кор нест, пули мардума баргардонем, тамом. Сомон. Илтимос мекунам, пули ҳамон апаи бевазанака, главное ҳамон апама ту бармегардонӣ. Ту бира ҷои кораш, бира ҳамон апама бибӣ. Ман мерам хабараш мегирам, Сомон. Илтимос мекунем пуламро барбигардон. 224 ҳазор на 20 ҳазор шадодагӣ. Фанд шуд ки 70 ҳазор метум, имрӯз метум, шав роӣ мекунам, саҳар роӣ мекунам, ҳамаша аз сомон. Бозӣ наки бо мардум. Явна ярус на колени мести сомон. Мардум намебахшад, бо ҳама бозӣ ки бо мардум бозӣ накард. Ман кӯшиш кардесам. Я бор рафтам пушти панҷара, бо мерам пушти панҷара, но ман ба мардум бозӣ намекунам. Мардум намебахшад. Сомон, то чанд хара мегирезӣ, то чанд хара дар гастинсо мерай хоб мекунӣ пули мардум қатӣ. Бобро кор кун. Мардум вақтат метавад. Вақте ки ман бошам, мардум мана бовар мекунад, барои ки ман бисёр корҳошона буд кесам. Бовар мекунад, барои ки Исоқов як рубл намегирад. Мардум медонад ки ман ҳалолам, ман ҳалолхӯрам, алҳамдулилла мусулмонам. Ман як мард ба номуси миллатам. Ҳама гапошона мара гап мезананд. Яхирошона заношон бурам, ай дастаи шумои ҳамин блогерое ки фан мекунем ман. Во яхиро занг мезанӣ, мо маҷбур накардем ки бозӣ кунанд. Охи се гӯш кун. Гапи шумо якумаш дуруст, якум мардум худаш виноват. Но вақте ки ту мегӯӣ ки моҳи май ман бозиро мезгарам, уже сентябрам бу чӣ деса. Хе гап назанӣ бо мардум. Пули мардака гирифтагиян. Какой мардак? Пули мардума миллиону миллиону аст. 400 ҳазор сомон ба урусӣ ҳисобиш кун. Марамат. Касе ки мешиноса ин одама, мо кор кардесем, дӯстони азиз, срочно. Салом алейкум, Шарипов Умед. Ва алейкум ассалом. Бародари азиз, эфир даем, бале. Бале, ака, ая сарш мекунем, бале, мо кор кардем, видеои хуб мо бовар кунем мардум қатимай, чизе ки мегӯм кардесам, запшон кардесем, бовар рӯзо дар садборо зангшон мезанем. Ози Сомон, Ози Сомон, тоҷик Таҷик Микс 01 дар Телеграма Таҷ Макс кадои 95 ҳазор просмотр дорад. Дӯстони азиз, мо буромада ҳақиқата гап задесем, бовар кунед, айн 50 ҳазор зиёд нашист. Ин мардум ҳам чӣ фан мекунанд, мода подписаться мекунанд. Мефаҳмед? Акай Аюб ами вай чӣ ном дора, ҳамо одами ҷабрдида заявление мекунад, ариза мекунад. Бале, бале, мара нигоҳ доранд. Бародар, доверис ман дар рӯи кайгиям. Конечно, ҳамаш мекунам. Ӯ одам ки вақте ки ман гап мезанам, вақте ки ман кори ӯро қабул мекунам, ӯ аввал ариза менависам, ӯро записшон мекунем ки ҳо Исоқов фарзандам, додарам, бачам, навасам, худ буфаҳм, 63 соларо фаҳм кайгиям. Навасам, ҷои бирай, мо ту дар розӣ, чизе бугӯй марҳамат. Баъд ман қатишон кор мекунам. Ман просто так намебурам. Ин амира мондем охи, бародар, ин амира мондем, ин амира мондем, ами одам дод. Ин одам ин ами одам ай, то ами оза нигоҳ кардем, главный мошенник як, ҳафтаига мошенники душам мебурад. Ин одам розыск-дай. Худаш занг зад ки дигим делам кардам. Россияда бечора ҳамаш муҳоҷиранд, ҳамаш муҳоҷиранд, ҳамаш. Бародар, чӣ бояд биён ҳаминҷа суҳбат кунем? Метавонам исо гӯш ки бародар, чизи гап мезанем, илтимос мекунем, мо хатиб мардум бояд гап занем. Ниё ки бародар, Шарипов, як гапа мегӯм. Ин одам гуфта буд ки ман наметавонам, қатъи ман хушу гап мезанам. Гуфт ки маро вақт битем, гуфтам чанд қатра вақт дар курай? Гуфт 3 моҳ. Ман айданам яке буромад 5-6 моҳ. Ман запис аст аёдам буромад. Гуфт ки гап нест, зинда бошӣ. Ман гуфтам ки 5-6 моҳ мардум тура срок метавад. Гуфт ки ман як видеообращение мекунам, ай мардум бахшиш мепурсам, мегӯм ки маро вақт битен, инами через Исоқ Фаюб ман пули шуморо бармегардам, ман бибурам бояд кор кунам. Маро уже дигим делара кардам. Гуфтам хорошо. Ман мардума зора кардам то соати 1 шава ё 2 як бор занг задам, нагирифти телефона, дӯсти азиз. Бовар ки мардум мега 8 моҳ вақт чӣ метем? 8 моҳ. Намегирад телефони моро дигар. Мошинат метим ё хонат метим? Не, ӯ хона додагӣ, ӯ хона рӯзи бистумай, ӯ дигаи бародар, ӯ ҳафтаи дига мешавад, як се чор ҳафта, рӯзи бистум ӯ мета, ӯ одам слова кардаги, ама хушвак одам мард ворис чӣ кардаги, сухан кардаги. И одам бояд пули мардума бояд бита, пули як бевазанаке ки таваққу коса мешавад, 2000 мегирад, ҷои хоб надорад. Ана ин мардак дусад чанд ҳазорша гирифтагия, дар рӯи экран дидесем. Главный чачара. Зинда бошед, бародар, ман мардума қабул кунам, зинда бошед. Комментария, ки комментария илтимос мекунем. Сухани ҳамин зани тоҷика набояд пас бизанад. Хорошо, бародар? Ҳамин удалил, ҳамин бале, зинда. Зинда бошед, зинда бошед. Марамат WhatsApp, YouTube да будурем, дӯстони азизи ма. YouTube да будурем, гап занем. Марамат. Бале, Қори Фарух. Қори Фарух, марамат. Мо барои шуморо видеообращение кардагием. Марамат, Қори Фарух. Я мардума бо ислом камтар ки дига. Дӯстони азиз, я ҷоя шида накорай. Миллионо миллионо мардума банкрот кардагиян. Ё бо мебахшед? Диюм ҷо местанд баъдаи бану мухолиф. Салом алейкум. Эфир даем, бародар. Салом алейкум, мардуми мусулмони тоҷик. Ман шаҳрванди Тоҷикистон вака. Бале. Гӯш дорем. Нашуд ҳамин як конкурс гап заданем. Кия нум фамилияш, бародар? Мо имрӯз якташ ҳамондагӣ. Нум фамилияш кия? Пожалуйста, бародар, пожалуйста, ҳамин мо дар рӯи экран мондагием, шумо симинара мондагием, бародар. Марамат, гӯшат мекунем. Пеш сомон официал буд, оз таҷриба микс нолия кардаги, ама акаҷон, ама он дафъа буромада будам эфирда. Мана як соли буд, чи дуюм сол шам дора, мана фиреб карда, 270 000 рубл гирифтаги. Ҷавоб намета, номро мада чор мепартофтаги. Шумо билет харидед ё ки мошин шуморо фурӯхтаги, ки баъд эфир мошин? Мада мошин фурӯхтаги, эфир шуд. Якта хондаи санъата падарка мондагӣ буд. Амира 250 000 дагир. Бале. Мошин дар ту падаркая. Билет чизи зан надод, ҳар думу тақсим мекунем. Я минут, я минут, я минут, бародар, и эфир аст. Я минут, бародар, илтимос мекунем. Ҳамватанони азиз, нигоҳ кунед. Билет чизи бизана, папалам, гӯшат мекунем, бародар, гап зан. Камтар камера нахир аст. Ана гӯшамо 250 000 партофтем. 6 моҳ ждат кардем, бозиш нашид. Бозиш нашид, як рӯз эфир кард, гуфт ки ман мошин, бе мошин бозима мегузаронам, бародар, сумта пага возврат мекунам, гуфт. То ҳамира трубкаро набардор, ҷавоб намедиҳад. Баъд сума возврат кун. Бозиша кард, баъди вай боша, бо ҳамин бо ҳамин кораш ки дигар ҷавоб намедиҳад, бо ҳамин занг мезанам, занг мезанам, вообще ҷавоб намедиҳад, трубкаро намебардорад. Бале. СМС-ро мехонад, ҷавоб намедиҳад. Бале. Баъд як бозичда якта Опел хешбек падарка монда. Ӯ ҳар як бозичда якта падарка мемонад, чунки ин нечестный бозӣ аст. Ман бисёр вай санҷида дидагием. Ман телеграмаша нигоҳ дорам. Чиста мошенник, бародар, пула ҷамъ мекунад, ягон бозӣ намезанад, ягон бозӣ. Бале, бале, як сол гузашт, мо вай видеоша тамошо кардем, ягон бозӣ кардагӣ нест, ягон каса мошин додагӣ нест. Мои мард буд, баъд боша якта бозишда хешбек падарка мондаи буд, як ватсап дига ка буромада, ватсап манам вообще намебардорад, номрои мана намебардорад. Ман гуфтам ки ҳамин мошин чанд сум аст? Гуфт ки сум ки мошин падарка, ман гуфтам ман ҳамон одамам. Гуфт чиба трубкаро мана намебардорӣ? Гуфтам, баъд гуфт ки бахшиш ку ҳамихел габа то дод. Гуфт ки ман агар сумитро дода наметавонам, болои ҳамин мошинда 30 000 те гуфт, ҳамин мошина ки гуфтам ман 30 000 надорам, гуфт ки ман 20 000 те гуфт, Короче, 20 000 карташ ба партов. Ман гуфтам, ки биё, мерам, встреча мекунам, 20 000-а метиҳам, мошина мегирам. Баъд гуфт, ки валлоҳи қасам, бародар, ки сума партов буд, пага соати 4-да Душанбеда встреча дорем, гуфт. Баъд гуфтам, ки бо фиреб накунӣ ранг он дафъа. Валлоҳи қасам, СМС шаст омада. Валлоҳи қасам, бародар, ки пага соати 4-да биё. 20 000-а партофтам, пага Душанбе рафтам. 10 соат Душанбе ждать кардам, адреси гуфтаишда трубкара намебардорам, менависам, ҷавоб намедиҳам. 10 соат ждать кардам, обратно гаштам, хонам рафтам. Бародар. То моҳи мая, моҳи май шумо биромадем, гап задем, ҳаминҷа 270 000 мада 83 000 дод, дига суммада 187 000 мондага, дига вообще ҷавоб намедиҳад. Номрома гирифта, дар чорни партофтагӣ, дига ватсап ки меброям, смсам мехона, ҷавоб намедиҳад. Ёфтемиш, даже хонаш даже рӯи экран запись кардагием. Бародар, бародари азиз, заявление менависи, ма моҳи октябр Тоҷикистон дам мешавам. Менависи заявление? Албатта, менависам. Биё, бародар, ман худ менависам, рӯид мекунам заявление. Заявление дорай, як фарза мегирӣ, менависи, фамилията менависи. Иси гӯш, бародар, ҳамватан, насиб боша, и одам пула намета, ира дела кайге хуш меяки, ман надорам пул, ман наметавонам дода. Биё, бигирам, баранд, қонунӣ як чораша бибинанд. Дигар мардум рожара нигоҳ кай, худара сибини наштаги рафтаги, ранг иқболая рожаш. Бовар да, бародар, илтимосат мекунам, ба гапи ман бикунӣ, хеле хуб мешавад. Не, албатта, чунон ки ман любой бозиша тамошо мекунам, якта мошин подарка монда, охир якта БМВ гуфтаи буд. Ман нависам, гуфтам, ки биё, ҳам БМВ омада, те аз сари ҳам 65 000 рубл ба буд. Ман гуфтам, аз сари ҳам сум минус кун. Ман ба нависам, мега, ки мошин ай худам нестам. Майла, гуфтам, одам шаста ки наличи мехара, биё, встреча кунем, мошина те, ҳами 65 000 метиҳафтум. Бале, бародар, бародар, бовар кунӣ, ӯ мошини тира се нафар дигар савдо карда, як мошине ки мепартояд, ту мефаҳми, антаи тира ӯ мошина як модарда, як бародари дига бояд занг бизана имрӯз, ай бечора қишлоқ дай, агар бутона. Ӯ мошине ки ту мегӯӣ, бародар, се нафар дигар антаи пулша гирифтагия. Ин ҳам як бародаре ки дар хонааш устодгӣ мекунад, хай, бечора камбизоатай. Бародари азиз, мефаҳмӣ, 10 600, 10 000 сомони 600 пули сомониша гирифтагия. Бародари азиз, мефаҳмӣ, 10 600 наметараш. Имрӯз пага, имрӯз пага, 12-ам, 13-ам, 14-ам, 15-ам, 16-ам, 17-ам, мефаҳмӣ, ҳама. Э, бародари азиз, ҳама ҳаста, бовар ки ами ба ному мухолифоро ами охирон удар мондагиай. Ман ами кори шуморо дидесам, худат медонед, го вақт телефонои шуморо намегирам, уже шинохтам, ки ҳасти, бародари азиз. Ина бовар аям ха бисёра, ман медонам, хати шумо кай гап заги, ман медонам, 2-3 моҳ пеш хати гап задагиам, ки пул додам. Ам хеле аст, бародар, набояд ман задиси, бародар, ман бояд як удари сахта ба номи мухолифоро бизанам, ки тухму тор шаванд. Но хай, бифаҳмида, мардум мегӯяд, ки мо соҳиб надорем, мана қарам мекунам. Ман, бародар, пага хатиб гап мезанам, бародар, пага хатиб гап мезанам, ариза мекунем, насиб боша, як доверенность менависӣ, бародари азиз, баъд мо чӣ мерем. Ман Тоҷикистон мерам, насиб боша, пайгаш мондагӣ нестад, 29 рӯз дига мондагӣ. Майнаш, бародар, алоқа даем. Зинда бошӣ, зинда бошӣ, зинда бошӣ, зинда бошӣ, зинда бошӣ. Меҳмони мо Қори Фарух, салом алейкум, Қори. Салом алейкум, тоза бародар, хубен, саломатӣ хуб? Шукри Худо, шукри Худо. Овозотон камтарака, Қори, пастай камтарака. Бародар, аввал салом алейкум ба шумо ва ба тамоми бинандагони шумо. Ман дирӯз видео карда будам дар бораи ҳами ҳами конкурскуно, қуморбозо видео карда будам. Албатта, чанд бор барои шумо шикоят кардам, ки Қори Фарух ҳам мегӯем, видео намекунад. Ман пештар барои ҳамиё видео карда будам, фаҳмонда будам, ки ай Аллоҳ. Аввалаш, ки бародаро, ҳамин чиза медонем, ки чизи ҳаром ҳаст, чизи дар шариати ислом ҳаром ҳаст, нодуруст ҳаст. Аввалаш, ки ҳамин кора. Баъд, бародаро, ба ҳамин конкурсино муроҷиат кардам, ки ай Аллоҳ битарсем, ай Аллоҳ битарсем. Мегӯянд, ки мо маҷбуршон намекунем. Маҷбур намекунем, як намуд рекламаҳое мекунем ва як намуд шайтониҳое мекунем, як дурӯғҳоеро мегӯем, ки Одамое ки синну солшон хурд аст, 17, 18 сола, 19 сола, 20 сола, баъзеш аз қишлоқ ва баъзеш аз шаҳр омада рекламаҳои шуморо мебинанд, дар ҳайрат меғалтанд. Во намедонанд, ки шумо ин қадар мардумро ғорат карда фиреб мекунед. Бовар кун, ӯ бигем, зиёда аз даҳҳо одам шикоят мекунад, ки вақте ки ҳамин хел бурд меяд, даномон мерем, ҳичи нест, ҳеч ка қатимон гап намезанад. Шикоят мекунӣ, шикоят гӯш намекунад. Боз ман мегӯм, Қори Фаррух, бахшиш, ҷои минут мегӯм, чанд ҳазор шикоят карда. Гап зан, бахшиш зиёд. Боз ман мегӯм, гап за, гап за. Ха, ин ҳамин хел гап аю мардуми бечораро фиреб мекунад. Як хел телефон мекунад, гиря мекунад: «Қори, 500 000 мега пул додам, 500 000, чӣ кор кунам?» О, гуфтам: «Бародар, пеш ин кора кардан мара телефон мекардӣ, ман мегуфтам чӣ кор кун. Аку 500 000-ра бой додӣ, наход ки ҳамун билети шумо 1000 сумай, наход 500 ё ки як хеле 350 сум мефурӯшанд, наход ки ҳамун 500 000-и ҳамун як тиш ҳамин хел бурд накунад. Ин ҳамаш фиреб.» 12-08-2024 мада 2024 нафар шикоят кардия. 2000 одам, 2000 одам. Итари 5000, 10 000 нестанд. Овоз мана бикш, двойной. Гӯш кардесам, гӯш кардесам, бародар. Овози ма бо обратно омадеса, Қори. Бародар, баъди як конкурс Гап за, гап. Як қиссаро нақл мекунам. Ҳамин конкурсбозӣ, як конкурскуни пешина тоба кардагӣ ба назди ман баромад, гуфт, ки ман чӣ кор кунам, ман ҳамин Худо бубахша. Гуфтам: «Чӣ гапа?» Мега, ки нами қадар миллиону миллионо пули мардума хӯрдам, не ки ахир банкрот шидам, фаҳмидам, ки ҳеҷ вақт бори каҷ ба манзил намерасад. Анаки ман банкрот шидам. Худаш як миллиону чанд рубли русӣ қарздорай, ҳозир қарздорай. Мега, бо чандин миллионҳои суми тоҷикии мардум дар сари май, мега, дар сари май. Ин ҳамин хел мегирифтему намо приза мемондем, билетора, намо билетода номрои худмона, номои худмона, номое ки вообще вуҷуд надора, ҳамхелира менависондем, мепартофтем. Хайна, мега, Сайда Акрамов, Илҳомҷон ё фалонӣ биё, чи сабаги, мега, хеле одам нест, набоша, худмон просто менависонем, як номри дурӯға мемонем, мепартоем. Як махинатсиҳое дора, як корои кагем, як корои кагем, гиря карда нақл кард. Гуфтам, ки ака, бародар, хеле дар назди Худованд, Худованд ҳамаи гуноҳро мебахшаву ҳаққи мардума намебахшад, ҳаққи мардума намебахшад. Ҳаққи мардума худи мардум агар бибахша, мебахшад. Ту ё ки метавонӣ, ки биброй дар публика, ҳамаро ҳамин сирора нақл куниву бахшиш бипурсӣ, ай мардум бибахшану комиш бахшид, ҳаққаш меравад, комиш набахшид, азобша мекашид аз пеши Худованд. Мардум ба шатаҷанг хеле хай фаҳму, мардум ба шатаҷанг таи барфу боронда ду дирам ҷамъ мекунам. Мега, ҳамаша фаҳмидам, бало дар сари худам зад, нав фаҳмидам. Гуфтам: «Аллоҳ натарсиди, баъд ҳамин кора кардӣ?» Мега, дау чен дига, дау кайфу сафо, ва Худо қасам, покиза, Худо ҳам аз боварӣ мегӯяд. Фақат нами роҳу рӯбоҳ бонагарӣ мековӣ, ки мардум боварат кунанд. Ин ҳами қароҳ мековӣ, фақат нами рӯбоҳ мешая, нами ҳилла мековӣ, ҳилла придумать мекунӣ, ки нами мардум боварат кунанд. Ин ҳами роҳ хати, мега, пул ба даст овардем, миллион миллион. Ахир, мега, ҳамаш нами роҳи ҳаромиву дискоклубу намиҷода, мега, зад рафт ҳамаш. Ина имрӯз қарздор шидам, мега, хар вори кор кесам намиҷа. Мега, ин ҳами пула иқа метан, наметан, намедонам чӣ кор кунам. Гуфтум: «Манам хеле, бародар, азобша мекаши, олӣ манам хеле тавба куву бибро, ай мардум бахшиш бипурс». Гуфт: «Наметавонам». Хай, гуфтум, иш ихтиёри та, иш кори та, метавонӣ, наметавонӣ. Мега, мо обрӯ дорем. Бисёреш мега, мо бахшиш намешавем. Бисёреш мега, мо бахшиш пурсидан наметавонем. Мега, моро мардум мешиносад, ай мардум бахшидан мо, мега, наметавонем. Мефаҳмед, дар коша Қори эфира ҳуй метавонем, 24 соат на колени местем, бахшиш мерасем ай мардум. Мега, мо наметавонем, барое ки мо мардумро мешиносанд, изо мекашанд. Бале, ай Аллоҳ изо намекашану ай мардум изо мекашанд. Бидонем, ки валлоҳи қасам. Аллоҳ шоҳид аст, ҳатто ҳаққи мардума ба паёмбаро Аллоҳ намебахшад, ҳаққи мардума ба ҳеҷ кас намебахшад. Домангиртон мешавад. Намо гӯдакҳои гишнаи намо модари пойличи намо ки шабу рӯз барои фарзандошон фикр мекунанд, падарои ӯ ки рӯзи дароз ина падар дидестен ки намо одамои гумшудагира падарошон омада тамоми ҷои Москвара пул расход кард, кӯча ба кӯча мегардад. Ана он падарое ки переживать мекунанд барои гӯдакҳошон, ана мо падарои азобкаши дои боли ҳамаи ҳамо мегирад. Рӯзе мешавад, ба Худо қасам, ҳаром мебирен, миллат баъди нами мурданатон дарутон туф мекунад. Битарсен Аллоҳ. Аллоҳ шоҳид аст ки ҳамин қиморбозо, ҳамин конкурсбозо ҳама зиндагитон ҳаром ҳаст. Валлоҳи қасам. Ина бо агар факт доказат ҳамаша дар канали худам гуфтагам. Валлоҳ қасам, зиндагӣ ҳама шумо ҳаром ҳаст. Ӯ зану фарзанди шумо алов мехӯрад, оташи дузаха мехӯрад. На пул, на мол. Ӯ дар назартон метовад ки торт, сникерс, твикс зану гӯдакотон, ӯ дар назартон метовад. Ӯ оташи дузах ҳаст. Ҳаққи на ӯ пойличи муҳоҷир ҳаст, ҳаққи ятимҳо ҳаст, ҳаққи на ӯ бечорое ҳаст ки шумо фиребшон мекунед. Аллоҳ шоҳид аст, шумо зиндагитонам ҳаром аст, фарзандотонам ҳаром мекунед, падару модаротонам ҳаром мекунед. Миллат ҳеҷ вақт шуморо намебахшад. Рӯзе мерасад ки коми бошӣ набошӣ, бе рӯзи барадаи дарадаи як коми бошӣ набошӣ, рӯзе мешавад ки миллат дар рӯи мурдаи шумо туф мекунад. Валлоҳи қасам. Бирен ин ҳами хай бародар Исо Аюб сахт нарасам, мисол худтам мисол биромадӣ гуфтӣ ман қарздор ҳастам. Меҳнат кунед, ранг намеро кор кунед, ҳалол бихӯронед, ҳалол бипӯшонед. Ай кор ҳеҷ кас намурдааст. Модармон мегуфт ки ними нон роҳати ҷон, бачаҷон, як тай нон балои ҷон. Меҳнат кунед, азоб бикашед. Дар 37 градус дар кӯчаҳо кор мекунам, ҳамин корна сагори азоб мекашидам. Рӯам пӯст канд. Агар эфирои мара пеш нашад, рӯи ман ҳамаш пӯсткандагӣ буд, аз ҳисоби сармо заги буд рӯма. Ҳама меҳнати ҳалол кунед, ҳалол бихӯронед зану фарзандатона. Ҳаққи ятим, ҳаққи бечора, ҳаққи муҳоҷир шикофтон мекунад. И тоқа ба конкурскунон не, ба инсонҳое ки карта мемонанд, баъзешон ба ном бемор, ба ном мурда, баъзешон афсан, ҳамаша не, баъзешон. Ӯ ҳаққи мардумам шуморам шикоф мекунад. Аллоҳ битарсед. Ин ҳамин хел бародар Аюб. Зинда бошед, Қорӣ. Малиш Аюбҷон, муваффақият барори кор шумода, Аллоҳ нигаҳбонтон. Зинда бошед. Бале, мардуми шариф Тоҷикистон, WhatsApp пур аст. Дӯстони азиз, мардуми муҳоҷир ғуломи Душанбе Сити шидагие. Аммо блогеро ки конкурс мезгаронем, шояд гӯш кунем мара. Ай Худо битарсед. Кафангоитон мешавад. Мардум ҳама аз зарратҳои корона мегира бозӣ мекунад. Ҳамаш. Ҳамаш. Шумо як ҳафта 3-4 бозӣ гузарондесед. Ки рубле мегем, ку сомонӣ намегем, рубл мегем. Ранги ба ном мухолифтон. Дар Европа аст, Европаро дастгирӣ мекунед, рубл. Рубл гуфта мурдесед. Лекин ҳар рӯз террорист, экстремист ҳар чӣ гуфтесед. Рубл, рубл. Шумо ҳамин рубл. Накунед коротон, ай ҳама дар хубаш. Мардум берундай, дар аэропортҳо ай намемонанд брава, барои ки ай 100,000 зиёд уже процент шидаги аз зарратҳои коронаш. Як рӯз аз замоншон буромаги рафтаги ай дастаи шумора. Ай Худо наметарсед шумо. Бисёриаш мегӯяд ки мо мардума зора накардем. Мои май буд, ту билетота фурӯхтӣ, то 1000 билета дар як рӯз зора кардӣ, 1000 билети маро бихарен, 800 билети маро бихарен, боз ман бизгаронам. Вақте ки билета фурӯхтӣ, тамом дига бо каналта нуш алиш кардӣ. Салом алейкум. Салом алейкум. YouTube. WhatsApp. Салом алейкум як бори дигар. Як бори дигар салом алейкум. WhatsApp салом алейкум. Алейкум салом. Эфир даем бародар. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Акам Сафар Фирӯз Алҳусейн мешам. Зинда бош бародар. Акаҷон мо барои ҳамин одам арз шикоят дорем. Эй зинда бошӣ бародар, эй зинда бошӣ. Моҳи май дар эй моҳи октябр мо қатид во мехӯрем. Дар Тоҷикистон ё ки территорияи Россияи Федератсия дар? Москва дар акаҷон ҳамин насиб худо хоҳад паго дар ҳаким мешавем метавонем камтар шикоят кунем. 10 минут гап зад бародар. Мавзӯи мо ин барои анами одаме ки шумо дар рӯи экран дидем. Бо як бор мемонемш гап зад бародар гӯш мекунем. Дашон накунем, илтимос мекунам ҳамватан, ҳамватан бародарат мегӯм. Ишно афрат накунем, майлаш бародар. Гап зад. Акаҷон ҳамин одаме ки дар рӯи экране ки мо дидем ҳамин сомонтижист ҳамин одама моро 150 000 китоб кардияд. Гӯш дорем? Як мошина ваъда кард, гуфт ки 60 000 мепартоям, мо плюси билетатон бозӣ мекунам. Ана бо баъд ду рӯз пас бо партофтан 90 000 да як Мерседес дига моро гуфтанд. Гуфт ки ирам мегирем, билетатон мо бозӣ мекунам. Мақсади гап ки ҳамин ҳар ду шака кидат мошини 150 000 рубл дод. Заявление менависи бародар? Бародар. Заявление менависи? Албатта ака, 10 бор бугу ака менависам. Тамом, ой Тоҷикистон пага мерем шумо? Насиб иншоалло ака паго дар Тоҷикистон мерам. Барои акор ака шикоят мерам ака. Ака ман раҷдат кунем бо хеле хуб мешавад бародар, як ҷоя. О мера чанд қа меси Тоҷикистонда, ватанда? Ман то кор мекунам ака онҷое. Хай биби бародар, ман чӣ намегӯм, хай любой кора кардам мегӣ, ман миём во мехмали левакандаем. Шумо Данғара даем? Не, не, восе да, восе. Восе ҳеҷ гап не, як холаи пир дорам, миём хабар медим, бо қачи мо во мехӯрам. Майлаш бародар. Не, не, бародар, мо аз чӣ метарсем? Бародари азиз, мо аз чӣ метарсем? Ай пеши зданиё, э бародар, ман ай пеши ФСБ, ман дар эфир наметарсам, ман ай пеши ФСБ буром, маги видеообращение кардаги, ман генеральная прокуратура, ман аз чӣ метарсем, бародар? Фаҳмон кардагиам. Мо мерем соҳибомо, пеш соҳибомо мерем, мо соҳиб дорем, мерем пеш соҳибомо. Мерем, мегӯем, моро соҳибӣ кунем. Агар ҳамин маслиҳатам кунам, агар каламам гир, ака ман айрам намегардам, ман ака қачшумоем. Кай ки омад, ака ман қачшумоем. Тамом, ман рӯзи, бародар, рости гап, рӯзи якум документҳои ман буд мешавад, ман бояд рӯзи сиюм шаҳр бояд ман бубурам, бародар, территорияи Российской Федерации. Хорошо, бародар? Шумо Тоҷикистон аз ҷо биёвем, ака? Мо Левакан даем, Левакан омади сарбанди пешина, паворти Данғара, ҳамин син Данғара. Ҳамуш айби юрист бугу, ҳама мешиносад. То пеш хонаро меоранд, бародар. Акаҷон, ҳамин номера нависта монед ё ки дар WhatsApp номера Тоҷикистон Не, бародар, нами WhatsApp ма постоянно канали ояндаи миллат 24 соат кор мекунам, бародар. Нами намира бинавис, юристи бепул бинавис, бародар, як рӯз кор меом, бародар. Бинавис, бинавис, ами ман дар самолёт шиштам, ман барои ҳамин шумо мекунем видеообращение, ки барои ки беҳад бисёри баде мегӯм ин ҳамватанони азиз, ман дар самолётам, насиб боша 5-6 соат агар самолёт чархуш ҳуй шавад, насиб боша ватан намешавем. Ӯй наши хай таваккал мо ба худо дунё да мебинем. Барои ҳамун бародар барои шумо мекунем ки на ман самолёт омадаестам, барои ки занг бисёри баде успед намекунем вардоштан. Майлаш бародар. Канал да подписаться ка, бестак ждать ки бале. Медонам, медонам. Пурай ранги худ пурай. Якум одам намерам мондам, бародар. Якум одам намерам мондам, бародар. Ман ҳама вақт ака кай ки шумо хостем, кай ки вақт шумо тоғри гирифт, ман ака ҳам вақт ман тайёрам. Ман гуфтаистам ки калама бигирам, айрам намегардам. Ман пиштам шикоят мекунам. Мара гуфт ки бира гуфт чӣ кор мекунӣ, дар ҷое метавонӣ. Ман ҳатто голосовош ҳастай, ман ягон кас наметарсам, бира любой ҷо шикоят кун. Гуфтам ака, ҳеҷ ка наметарсам, ай худо дутарс. Ки телефонша каш, дигар гап назад дальше. Бес, бес, ирама пеш қонун сарша хам мекунам, ирама. Овоз бес, бародар. Ман хай зораш кардам, эй бародар, соатҳои соат қаш гап заигем, зораш кардам. Мардум мебахшад. Се моҳ гуфт мара вақт кунем, гуфтам ман тара ним сол як ядан бурома, ним сол. Нахта якум бор буромеси, дидиш буромадӣ. Ма дигар касора занакора фаҳм кардагиай. Гуфт ки юрист, чизе ки ту бугӯй, ҳамин кор мешавад. 7-8 моҳ даже вақтш метем. Но номард номардиша ка садқаи хубиёи миллат кине твар отпущенныйра бародар. Зина бош бародар, ждать ки бародар. Майла? Зина бош бародар, зина бош, зина. Ҷону фидои раҳмат. Ман одаме ки мега ки бира ки ҷой шикоят мекунӣ, ман калата дақиқ мезанам. Хорошо? Тамошо кун. Яъне мардум ки ҳам як қоғаз як подпись буна рӯй кунамада, тамошо кун. Ихе гап наза. Твар, касе бошӣ набошӣ. И гапро бо навшандисам. Дар кор нест и гапо. Кришат касе бошад, лаънати фундамента чапа мекунам. Назгароми мисол. Бо мардум бозӣ накунем. Мо соҳиб дорем, мо пеш соҳибумо мерем. Мерем ки мора соҳибӣ кунем. Марамат. Моҳи май буд. Ин ҳамон бозия бафирам бародарам, моҳи май. Ин охир чӣ кор кунем? Мебинем. Эфир ҳама тамошо мекунем. Мо сар тамоми мақомото занг мезанам, Гугла чиз нашим номер аст, мегӯям эфир мо тамошо кунем. Мардум шикоят кест. Сомон бахшиш. Дигариёт кӯшиш кунед ки ҳафтаи дигар чӣ пуле ки гуфтагӣ ҳастем 3-4 ҳазор сомону 10 ҳазор рубл партофтан бигиред мардумда. Мардумда партофтан бигиред ки ба май криша наметарсматра. Мефаҳмед? Мардума пула додан бигиред. Оста оста. На якташ қариб 400 чанд ҳазор сомона уже рӯи кеса. Мардума, мардума. Ҳамин кӯшиш кунед мардум заявление нанависад. Ки о бо мехатар мегирам. Чӣ коре ки мо мекунем Тоҷикистонда, чӣ коре ки мо мекунем, ин ҳамаш видео мешавад. О ина мо пеши здани МВД даем, о ина мо пеши здани генералӣ даем, вилоятӣ даем, ина мо пеши генералӣ даем, ина мо пеши дастгоҳ даем, дакошава одиночка пикет худам мебурам. Чӣ хел фаҳмидӣ? Чақанаша мардуми муҳоҷира. Ҷону фидояшон чақанаша ки твар гуфтам. Кришата чапа мекунад. И гапора бисёриёт мегӯем, ман чӣ меҷухам? Эфир барои ҳамо аст ки буброям мардум бояд. Мо қонунӣ мебинем, мебароем. Қонунӣ мардум бояд чумша ҳуй кунад. Мардум бояд чумша ҳуй кунад, ҳақиқата гап занад. Барои ки соҳиб дорад, ин мардуми тоҷик соҳиб дорад, соҳиб. Бале. Салом алейкум. Соҳиб дорад, ин мардуми тоҷик соҳиб дорад, соҳиб. Бародар ютуба бикш бародар. Салом алейкум. Салом алейкум. Биё ира мо удалить мекунем. Мо имрӯз бо маҳкамаш мекунем, ира шинохтем ки и Рома, салом алейкум. Рома, дӯстони азиз, вақте гап намезанем чӣ медурем? Иван, салом алейкум. Ивана интернет безевай. И бародари моро удалить мекунем, айсара будро. Биё мониш беста, мардум мешиносанд, мардум ҳамҷа дида, буромадагам задиста. Иҷо шидита. Ту бояд имрӯз мавзӯи мо даи, ту бояд бести. Ҳамхел бести ту бояд. Иҷо шиде. Бои зур будай. Иҷо шикоят мекунӣ, кадам бикӣ. Марамат. Не, ту бояд лицои ту бояд дар имрӯз рекламаи мо, рекламаи туалетни бумага, ту бояд бестид. Марамат, дӯстони азиз, дидесам як нафар активни аст, Шарипов Умед. Номерои WhatsApp ҳама чиро рӯй кунем, мардум бояд занг бизананд. Иван, домода наметонем. Иван. Иван киҷода бошед? Бале. Мардуми шарифи Тоҷикистон, зинда бошен. Ҳафтаи дигар именно барои одамое ки пули мардума гирифта надодесанд, именно барои қиморбозо, но уже як система дига ёфтем, мо метавонем эфир бубурем. Эфиримон айҷаиса ранги аввал ба қонун қоидааш мезавад. Зинда бошед.